мурча ра бикши гуноҳае? Албатта, чӣ гуна? Анака гӯш ку бародари азиз. Абу Ҳурайра разияллоҳу анҳу ривоят мекунад, мега Расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва саллам фармуданд. Саҳиҳ Бухорӣ 2241 ҳадисеш, метавонед худтонам назар кунед. Мега як паямбар мега дар таги як дарахт мега нишаста буд, номаш упомина шидагӣ нест бародари азиз, просто ҳадис дам хонда, як паямбар. Баъзеҳо хонду мегӯянд ки ҳазрати Сулаймон буда, як хеле намедонам. Хулоса мега дар таги дарахт шиштагӣ буду, мега мурча ногаҳон газидиш мега газидишу бигем чизоша савобора вай кард ки бигирен мақсад ами дарахта полни бисӯзонен, гуфт мақсад ами ҷара бисӯзонен, гуфт ами дарахта, ай дарахташ хеле мурчо бисёра. Мега ҳамаро сӯзонданд. Аллоҳ чӣ гуфтш мега? Гуфт неужели барои як мурча тара газиди, гуфт покиза мурчора кушти, гуфт сӯзонди. Бинен? Баъдан мега тавба кард. Фаҳмидӣ? Нигоҳ кунен. Ҳозир баъзеят мегӯянд ки ака хай мурча куштан гуноҳи ман хеле саволот дидагием да, шинидагӣ будам ябор. Кадомит агар қасдан меравад ами хонаҳои мурчоае ку ҳастае ку мекушен, ҳар чӣ мерезен, ҳамин корро мекунен, қасдан кушти гунаҳгори назди Худо. Не ки ногаҳон яке ҷиқ кидиш ё ки яке он шида ки чикор намекунад. Не ки баъзеят бо савол ака дар хонамон пури мурчае хай чикор ёша чикор кунем. Инҳоша бародари азиз ҳақ дорӣ, вақте ки вай туда зарар мерасона, ту метавонӣ ки мисол ҳамун доруш ҳаста меёри мепартоӣ ё ки бурае чие мекашиш, шо ба хонат гум шавам бираван, ижда гунаҳгор намешавӣ бародари ман. Ба ҳамин хотир агар намедонистӣ, агар қасдан кушти, бидонира ки гунаҳгор мешавӣ. Дар бери ягон ҷо рафти хонашона задӣ. Так что намехе. Ҳадиса поделиться ки иншаллоҳ дар савоб хушша беҳтарин видеоро мо мегирӣ. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ.